Так. Одама бетоқат сархем. Салом, салом, салом. Ба кулли тамошобинони сомонаи оила, мебинам, ки аллакай комментарияҳо зиёд шуданд, зиёд бетоқат шудед ва ман ҳам дар интизори Рухшонабону ҳастам. Рухшона дер накард, Рухшона аллакай дар ҳамин ҷо, вале ман намехоҳам, ки зебосанамамро ҳарчи зудтар ба шумо нишон диҳам. Аввал биёед, салом, хоҳарҷонам. Як кас дар ин ҷо менависад: асали ман. Хуб, ба шумо ҳам салом. Мадина, ба ту ҳам салом. Ва чӣ ҳол доред? Боварӣ дорам, ки ҳолатон хуб аст. Ва як каси дигар менависад: салом аз номи бачаҳои Мастчоҳ. Салом аз Душанбе ба бачаҳои Мастчоҳ, ба кулли ҳар кадоми шумо салом. Хуб, Байҷон, ба ту ҳам салом, ҷони ман. Чӣ кор кунем? Рухшонаро даъват кунем ё ки не? Хуб, бубинед, аллакай куҷо шудед, бетоқат шудам мегӯянд. Хуб, биёед, биёед, бетоқат нашавед. Рухшонаҷон, Рухшона, биё, бо мо ҳамроҳ шав, ки вагарна аз ин ҷо аллакай ҳамроҳ шав. Рухшона, биё. Хуб, Рухшона омад. Мо аллакай бо Рухшона салом кардем. Рухшонаҷон, хуш омадӣ, марҳамат, салом. Хуб, бубинед, зебосанаи мо аллакай дар ин ҷо аст. Ва Рухшонаҷон, хуш омадӣ, ташаккури зиёд, ки қабул кардӣ, рад накардӣ ва имрӯз моро ҳамроҳӣ намудӣ. Аз рӯи зиёди хостаҳои зиёди мухлисонатон ман имрӯз туро ба ин ҷо даъват кардам. Чӣ ҳол дорӣ дар ин рӯзҳои хунук? Дарс, донишгоҳ. Донишгоҳ, донишҷӯ. Дар кадом донишгоҳ таҳсил карда истодем? Донишгоҳи миллӣ. Кадом факултет? Бонкӣ. Беҳтарин. Хуб, модел ва дар охир банкир, беҳтарин. Ва аллакай суолҳо дар ин ҷо омаданд. Хуш омадӣ, Рухшона, салом мегӯяд Шабнам. Ва ами Рухшона шавҳар дорад мегӯяд. Шавҳар надорад Рухшона, ҳоло шавҳар надорад. Ва апаи Рухшона Мадина менависад: хуб, хунук нест ку дар ҷои мо? Хунук, аллакай борон меборад. Ва Рухшонаҷон, дар ин ҷо пеш аз омадани шумо аллакай ба мо суолҳоро пешниҳод карданд. Як кас менависад, ки амин Софӣ ё ин ки Рухшона? Хуб, азбаски номи худаш Рухшона аст, пас чаро худашро Софӣ мегӯяд? Номи Софӣ аз куҷо пайдо шуд? Ростӣ, дар аввал хонагиҳо зид буданд ва ман номамро Софӣ мемондам, ки то ин ки пайхас накунанд, ва номи ҷанчамро мондам Софӣ. Баъдан ҳамин хел. Яъне ҳангоми кушодани инстаграматон ё ин ки ҳангоми модел шуданатон номатонро иваз кардед? Бале. Дар бораи Инстаграм хабар надор. Кори моделӣ, чӣ гуна роҳ ёфтед ба ин соҳа? Ин нохост шуд. Чӣ гуна? Умуман озод бошед. Боз чунончи мо гап мезанем одатан бо забони ғармӣ, чӣ гуна мехоҳӣ, Рухшонаҷон? Барномаи барномаи озод аст, ҳар гунае ки барои худат мувофиқ аст, метавонӣ сухан гӯӣ. Ва Рухшона чанд сола аст мегӯянд. Аллакай 24 сола, вале хеле ҳам ҷавону зебо ҳастанд, чунончи мебинед. Ва Рухшона дора шавҳар, медвед дора. Хуб, тамошобинони азиз, биёед, Рухшонаро ба ҳоли худаш мегузарем бо ҳамон медвед. Ва боз саломи дигар: салом, духтаро, созайн, салом. Хуб, Рухшона чанд сола? Аллакай гуфтанд, 24 сола. Меҳмонӣ намеравӣ охӣ мегӯянд, ба хонаи шумо мо. Биёед. Албатта, дафъаи дигар ба меҳмонӣ меравем. Хӯрок ман қарз дорам. Бале, ӯ ба ман як сол пеш хӯроки тоҷикӣ ваъда карда буд. Як сол боз ҳеҷ не, ки хӯроки тоҷикиаш омода шавад. Хуб, мефаҳмем, азбаски донишҷӯ аст, азбаски хуб, боз кору фаъолияти моделӣ ҳам дорад, актрисагӣ ҳам мекунад, духтари чи, яъне панҷ панҷааш ҳунар аст, ба ҳамин хотир мефаҳмем. Ва Рухшона, чанд сол боз модел шуда кор мекунед? 2017. Аз соли 2017. Аввалин бор чӣ гуна роҳ ёфтед, бо кӯмаки кӣ, бо пешниҳоди кӣ? Аввалин бор аксҳоямро дар сомонаҳои интернетиам, дар Инстаграм партофтам як дугонам, баъд маро даъват карданд. Даъват кардам. Хуб, як чӣ мегӯям, бачаҳо: то ҳамин рӯз ман Рухшонаро ҳамеша шаб медидам дар торикӣ, дар ягон консерт, дар ягон, хуб, ягон чорабинӣ медидам, ҳамсӯҳбат мешудем ва дар торикӣ он қадар ҳусни одамро дида намешавад, лекин ҳозир мебинам, дар ҳақиқат духтари зебо. Табиатан, духтари зебо, тоҷик, духтари хеле ҳам дилнишин. Ва чӣ ба итахаб? Шумо фақат дастгирӣ кунед, саволҳоятонро ҳатман пешниҳод кунед, чунки ман аз рӯзе ки рекламаро сар додам дар бораи барномаам бо Софӣ, аллакай дар Инстаграми худам ҳама менависад, ки кай мешавад барномаатон, чӣ гуна мешавад, кай меояд, бетоқат шудам. Мана, дар ҳамин ҷо аст, марҳамат. Хуб, салом алейкум ба Шабнам ва Рухшона ва кулли муҳоҷирон, менависад Зайнура. Ба шумо ҳам салом. Боз ҳам дар бораи синну соли Рухшона мепурсанд. Аллакай 24 сола. Хуб, боре ҳам оиладор шудаед? Оиладор шудаед. Айни ҳол дар куҷо зиндагӣ мекунед? Бо ҳамроҳи падару модар? Ҳам ҳамроҳи падару модар, ҳам худам. Яъне соҳибхонаи шахсӣ ҳастед аллакай. Беҳтарин. Ва барои чӣ, дар кадом курс, дар чандум курс таҳсил мекунед дар донишгоҳ? Дуюм курс. Чаро ин қадар ки хуб, маълумоти олиро аллакай ба даст оварда истодаед? Ва ҳоло бо кӣ ҳамкорӣ мекунед? Бо Хуршед Сатторов? Бо Хуршед Сатторов, Умед Кучкалиев ва ғайраҳо. Онҳо дизайнерҳои беҳтарини Тоҷикистон ҳастанд. Хуб, салом, Рухшона парень дора? Махфӣ. Махфӣ. Бачаҳо, дар бораи, хуб, ман аллакай пешакӣ гуфта будам, ки дар бораи зиндагии шахсии Рухшона намепурсем, чунки дафъаи гузашта маро чунин савол дода буданд: «Шабнам, оиладорӣ? Шабнам, шавҳар дорӣ, парень дорӣ?» Биёед ки Дор нестем. Ҳоло оиладор нестем, вале шавҳароямон намедонем, дар куҷо кор мекунад. Ҳар гоҳ ки шавҳар кардем, ҳатман ба шумо кӣ будани ӯро мегӯем. Хуб, парень надорад, як кас менависад. Ва бародарои ғариб, Худо ёру мададгоратон. Хуб, бале. Ва салом алейкум, Рухшона, мактаби 49 чӣ хел буд? Қати хидм хондагӣ. Хуб, бале, Фирӯз Сангов менависад. Фирӯз, салом. Фирӯз ин ҳамсинфи ман аст. Ҳамсинфатон. Хатмкардаи кадом мактаб аст? Мактаб дар куҷо қарор дорад? Мактаб дар ноҳияи Фирдавсӣ, мактаби Дар шаҳри Душанбе. Ва зодаю зода, яъне ки аз ноҳияи, аз Ғарм ҳастед, аз Тавилдара, аз куҷо? Ман зодаи шаҳри Душанбе мебошам, падару модарам зодаи ноҳияи шаҳри Қурғонтеппа. Шаҳри Қурғонтеппа. Бобиям. Яъне авлоди падарӣ, модарӣ ҳама аз Ғарм, ба ҳамин хотирам лаҳҷаи ғармӣ. Дар барномаи гузашта мо бо Рафаэл ҳамсӯҳбат шуда будем. Рафаэл гуфта буд, ки бале, ҳамшаҳриятон, зиёд суханҳои ба ҳам монанд доред, ҳарфзанӣ ба ҳам монанд доред. Ва ӯ гуфта буд, ки мо якчанд муддат бо Рухшона ба қавле бо ҳамдигар қаҳрӣ будем. Ба кадом хотир? Ба хотири ҳамон чистони беҳтаринаш. Ба ҳамин хотир. Хуб, чаро шумо қаҳратон омад аз ин ё ин ки? Хай, инҷа ҳар одам ҳар хел фикр кард. Як хелош мафкурашон паст, намефаҳманд. Барои ҳамин қаҳр кард камтар. Ба манро гуфта буд, намон ҳамира. Хай, ҳар одам ҳар хел мефаҳмад. Монд. Қаҳр кард, ки бо дӯсти беҳтарин шудаем. Рафаэл бисёр инсони Баъди қаҳрӣ шудан бо аз нав дӯст шудану бо ҳамдигар ошно шудан. Аслан ман худ духтари кинагир нестам. Гир шидан чӣ? Ба фикрам ман, Рухшона, фарзанд дорем? Не. Апай Рухшона, боре ошиқ шудаем? Бале. Айни ҳол ошиқ ҳастедам, ба фикрам. Ишқ духтарро зебо мекунад, нафар, як одамро зебо мекунад, мегӯянд. Шабнам, шумо доред ку, ман ҳастам. Софӣ чаро тахаллусат София неву Софӣ? Гуфта гузаштанд, ки танҳо ба хотири пинҳон кардани Инстаграмашон аз падару модарашон Рухшона Каримова неу Софӣ номгузорӣ карданд. Ва инҷо зангирҳо зиёд шуданд. Апаи Рухшона, хуб, мирад, худат чӣ кор мекунӣ? Хуб, Рафаэл, Рухшона красавица. Хуб, ай мегреза, ҳаму гапа бугӯ, Рухшон. Дигар дар инҷо, хуб, дар ишқи ман лушпид, ҳама суханҳои Рухшона фақат дар инҷо. Дар ҳақиқат, хуб, ҷунамарг феб накунӣ. Гапи Рафаэл. Хуб, Рухшона, рост мегӯям, шумо ғармиен? Бале, Рухшона аллакай гуфтанд. Апаи Рухшона, хиёнат дидагиен? Аз ҷониби кӣ? Шахсан наздик. Дар бисёри постҳоятон дар Инстаграм мебинам, ки зиёд хуб публикатсияҳо мегӯянд. Ба қавли ман, бо забони тоҷикӣ хуб гуфта наметавонам. Ҳамту ҳамту. Апай Софӣ, дар ёд дорӣ, дар Инстаграм дар сайти Медведев навистам, чӣ ба гуфтӣ, ба сайти худат нанавистӣ, дар ёдам овардӣ? Нафаҳмидам, рости гапта, хоҳарҷон. Апай Рухшона, як бор ана ҳамон калимае, ки шуморо дар Ютуб машҳур кард, ҳамон калимаро гӯед. Меглежа. Ай, меглежа. Як гусала овардан дар кор буд. Ҳатман, мо дафъае ки хонаи вай рафтем, Рухшона рафтем ба меҳмонӣ, ҳатман як гусалача ҳамроҳмон гирифта мебарему, баъд бо Рухшона. Ҳатман гӯшбирён мекунем, даъват мекунем ҳамара. Ба барномаи Баҳриддин чӣ гуна даъват шудед? Пурҳунар. Даъват карданд. Рад накардед? Душвор набуд? Аслан кори деҳот кардагӣ нестам. Хубам аз уҳдаш баромадед, анҷир чидед, аз дарахт кӯдакро хобондед, яъне барои шумо як дарси зиндагӣ шуд. Ва Рухшона, дар оянда чӣ мақсад доред, чӣ кор кардан мехоҳед? Дар оянда дар соҳаи худ кор фаъолият кардан. Яъне айни ҳол дар соҳаи бонкдорӣ мехонед ва дар оянда ҳамчун модел мехоҳед кор фаъолият намоед ё ин ки ҳамчун банкир? Банкир. Банкир. Чаро модел не, банкир? Маошаш кам аст. Хуб, иққа хушрӯ буда, менависанд. Софи, ҳозираш дар парен дорӣ? Махфӣ. Хуб, як кас иққа ҳардутон харобен. Аҳай, 51 кило нормально, я мо хароб нестем. Хуб, Шабнамҷон, туро дӯст медорам, баъд бо шумо ҳам. Хуб, хостгоро, рақами Софӣ дар ман ҳаст, адресош ҳаст, марҳамат. Дугонаи арӯса, аввал дугонаи арӯса розӣ кунем, баъд ма зебосана. Безеб шумо маем. Хуб, хоҳар, бародар? Як ака, як апа. Як апа. Шумо хурдӣ ва ё оиладор? Падар, модар ягон ҷо кор мекунанд? Не, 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 хонашин? Модар хонашин, падар дар Россия. Федератсияи Русия муҳоҷират. Вақте ки аввалин бор падар модаратон дар бораи Инстаграм фаҳмиданд, шуморо ҷанг накарданд, зиддият нишон надоданд? Аввал нишон доданд, баъд омӯхта шудам. Маҷбур накарданд, ки Инстаграма удалить кун? Не, аввал гуфтанд. Гуфтанд. Чӣ гуна шуморо онҳоро розӣ кардед, ки Гуфтам, ки ҳама қариб интернет медорад, ҳама Инстаграм, суратҳои ҳама ҳаст, ҳам шумо мара чашми дида наметавонед. Гап мезанам, бачаҳои азиз, байни худтон ҷанг накунед, мо дар иҷо шидаги. Қадима баъд роз тавба кардам, чи куҷора набинӣ, ҳамин духтар. Дар Тоҷикистон дигар духтаро нестанд? Чи, дигар духтаро ҳастанд, не ки чани Рухшона духтари хуб набуд, ба ҳамин хотир Рухшонаро даъват кардам. Ба як духтари софдил, духтари нағз, ба ҳамин хотир бо ҳам дӯсти наздикам. Шабнам, қадами қурбона нагирифтӣ, бешӯӣ? Не, ман тура мегирам қадами қурбона. Гуфтанд, Рухшона, як бор гуфтанд, шавҳар мекунӣ, чаро тӯй нашуд? Рад кардед, ба кадом хотир? Ба хотире ки як гапш камтар дурӯғ ромад. Дурӯғ ронд, ба ҳамин хотир рад кардем. Хуб, ба фикрам, агар хато накунам, дар бораи тӯи акай Баҳриддин гуфта буданд дар барномаи акай Баҳриддин. Ва айни ҳол бо кадом сарояндаҳо, бо кадом моделони машҳури ҷумҳурӣ робитаву ҳамкорӣ доред? Сафинаҷон, Фатин, ҳамашро қариб мешиносам, муҳофизаҳо, Хуҷаста. Дӯсти беҳтаринатон. Дӯсти беҳтар, ҳамашонро ҳурмату эҳтиром Хуб, дар мекунам. ин ҷо Фирӯз менависад, ки Рухшона чӣ ба зиқ метоби, ягон кас хафа кард? На, ман хуб ҳастам. Шабнам ранги пишаки, ранги пишака. Ай, Рухшона, ма ранги пишака. Хуб, ранги пишак шуда бошем, нағз не? Мяу. Хуб, салом, Шабнам, тӯи шумо кай меша насиб? Тӯи ман бишава, ҳатман хабартон мекунам. Апа Рухшона, бениҳоят духтари хубед, зебо, дӯстатон медорам. Ташаккур. Шабнам Абдуразиқ намегирата? Хуб, дар барномаи гузашта аллакай дар бораи Абдуразиқ мо гап зада будем. Ами Рухшона ку айма як калона, ягон хоҳар надорӣ, ҳар мада бити? Барнома тамошо, баъд гап мезанем. Баъди барнома ҳатман баъд гап мезанем. Ҳар ду ранги Сафар Саидов. Хуб, намехонам. Софи, мара намегирӣ, Лексусут мехарам. Пага. Эне ки ғам додан ами бечораора, ино иҷа шукн чи шукнӣ шиштан. Ой, духта, не ки рост мега дар як ҷиҳат. Хуб, биёед, дигар ба комментариҳо аҳамият намедиҳам, байни саволҷавоби худам мегзарем. Саволое ки пешаи эфир аллакай ба мо омада буданд, саволҳои зиёд. Як нафар навиштааст, ки апаи Шабнам, Софира чи хеле саволшапак кун. Хуб, саволшапак сар мекунем. Ташкент, Россия, Қазоқистон, Озарбойҷон, Чечня, қариб бисёр давлату. Ҳама давлатҳо қариб рафтем. Ва бо дар бораи Хуҷаста бипурсам, ки чаро бо ҳеҷ кас бо Хуҷаста ин қадар ба ҳам наздиканд? Чӣ онҳоро ин қадар ба ҳамдигар наздик кардааст? Ман бо ҳама наздикам. Ҳамон шахсе ки ҳурмату эҳтиром мекунад, ду баробари зиёд ман ҳурмату эҳтиромшо медонам. Хуҷаста бениҳоят духтари нас, инсони хуб, ҳамдигарфаҳмӣ байни мо бисёре. Не, ба ҳама рафтуомад дорам, хай. Бо қати Хуҷаста қати аст. Чашмон кадаги, оли Хуҷаста дар ки ҷое аст, ки наметавам. Хуб, Рухшон, дар бораи саволҳои оилавӣ мехостам додан, вале хуб, дар инҷо саволҳо дар бораи оилатон зиёд буд. Хуб, баъди эфир дар Инстаграм ҳатман метиҳам саволҳоро, дар дилам армон намонад. Хуб, чаро маҳз бонкдориро, яъне дар соҳаи бонкдорӣ интихоб кардед роҳи хонаро, дар дигар соҳаҳо не? Мехостам, ки духтур шавам. Баъд вақте ки пешаи шавҳар кардан нахостам хонагиё ва шавҳар додам, ба вақте ки дидан, ки мақсад хондан хуб аст, дигар дилам ай духтури монд. Че ки Махфӣ набошад, договор? Договор. Договор. Хуб, падар модар кӯмак мекунанд ё ин ки шумо аллакай ҳамаҷиҳата худатон ба худатон Не, падар мерасед? Модарам кӯмак мекунанд, худамам. Хонаро падаратон харид? Модарам. Модаратон. Шефи хона. Шефи хона оча, бале, рост мегӯяд. Хуб, Софи, шайх кати рафту омад дорӣ? Дар бораи шайх ягон чи гуфтан намехоҳӣ? Чӣ гуна сар задан қадар гапу хабарҳо? Рости, ман ҳамон инсон то ҳол надидам, ай пеши ман намедонам, намешиносам, намехоҳам дар бораш гап задан. Шумо ягон бор напурсед, ки ба кадом хотир чунин рафтор карданашо намепурсед ягон бор? Хай, чизе буд ба гузашта, салавот. Аз ин пас агар мақсад ва вақте ки кордор шав, баъд хаса проблема накунам. Хуб, эфир дар шиштани саволта ҷавоб диҳен мешид, просто видео мекардем. Хуб, бахшиши зиёд, ма ҳатман саволтонда ҷавоб медиҳем. Хуб, апай Рухш Дафъи дигар дар эфир меоремш. Ҳатман дафъи дигар мо. Хуб, ба кадом хотир мо дар ин ҷо саволҳои маҳз дар бораи хирси сафед бударо ман аллакай гузашта рафтам, чунки мо пеш аз прямой эфир кардан бо Рухшона суҳбат кардем ва гуфтем, ки умуман дар ин бора ҳарф намезанем. Ба ҳамин хотир, хуб, дар ин бора чӣ гуфтан намехоҳем, на ман ва на Рухшона. Инҷо комментария бисёр хондастам. София пурс, масҷидашу намекард, 20 бор навист. Насиби тақдир дар ки ҷой боша, бародари азиз, кадоме дар кашф дили шумо. Хуб, бачаҳои масҷиям аллакай зангир, талабгори Рухшона. Апаи Рухшона, ба лаҳҷаи ғармӣ як суруд хонед, илтимос. Ман овози хуб надорам. Хуб, мо ягон бо хуб, Софи, дар чанд солагӣ чӣ карда будӣ? Даруни 19, баъди хатми мактаби миёна, бо хоҳиши падару модар буд ё ки бо хоҳиши худатон? Падару модар. Чанд сол зиндагӣ кардед? Як сол. Ба сабаби ҷудо шудан дар чӣ? Хиёнат. Ба ин қадар духтари зебо хиёнат мекунад? Ҳама ин савола метахай кардам. Баъди ин ҷудо шудем. Тар, Худоҷон, ба кадом хотири чунин саволҳои? Хуб, ман аллакай пешакӣ гуфтам. Ҷавоби аблаҳон сукут. Бале, ба ҳамин хотир намехонам баъзе комментарияҳотона. Хуб, Рухшона, айни ҳол аз саҳифаи Инстаграматон пул кор мекунед? Агар реклама мақсад дар Инстаграм монем, кор мекунем. Бисёраш ҳами дӯсто ё рафиқо дар оно маблағ намегирем. Чунин шудааст, ки ягон бор маблағи ба қавли осмонкаф гирифта бошед аз рӯи рекламаҳои Инстаграм? Ва шукрам, мешавад. Гонорарҳое, ки хуб, Хуршед Сатторов ба шумо медиҳад, фақат не, биё, чунин мегӯем, гонорари Бисёр инсони хуб аст. Ай ӯ шахс мо маблағ талаб карда наметавонем, барои ҳамин Ба ҳамин хотир наметавонам ман маблағ талаб карда. Яъне агар шаваду ман шуморо даъват кунам барои иштирок дар подиум, аз ман ҳам пул намегиред? Хуб, бинед, чӣ гуна духтари хуб аст, чӣ гуна духтари меҳрубон аст. Ва дар ин ҷо боз менависанд: дар ноҳияи Панҷ буден, Рухшона? Ҳамроҳ Хуҷаста бояд мерафтам, пушаймон шудам, нарафтам. Хуб, ягон бор рафтагиен? Ҳо, усол. Усол. Ватанма якум бор дидум усол. Чӣ гуна буд, маҳбул шуд? Беҳад хушрӯ. Беҳад хушрӯ. Моро ба меҳмонӣ мебарем? Чиба намерем? Ҳатман. Хуб, чӣ гӯям, подписчикони азиз, ҳатман ҳамроҳ шавед, мо бо Рухшона ба ғарм меравем, ба тамошои ғарм. Хуб, як каси дорам, ман дидам, ки дар бораи шавҳари Софӣ суол додед, зиқ шуд. Ин суолро намедодед, хуб мешуд, он кунад кору сабқаи Софӣ кунад. Не, ягон майда зиқ нестем, бовар кунед, наоборот, хурсандам. Баъди аз шавҳар ҷудо шудан ошиқ шуда? Айни ҳол ошиқе, дӯсташ медоред? Бале. Бале. Хуб, бовар дорам, ки ҳозир моро тамом 24 сола гуфт. Бале. Хуб, як касе шавҳар кард, кӯдак дорад? Не. Не, кӯдак надорад. Ҳам саволи хушрӯ метед, чӣ ба ҷавоб наметен? Чӣ савол додӣ, ҷони ширин, ки мо ҷавоб надодем? Боз як касе 24 сола гуфт, аз аввали барнома буд, ба фикрам. Рухшона, биёен ба тарафи ғарб, мегӯянд. Насиб, иншоалло, ҳатман иншоалло. Хати Шабнам намерем. Ҳатман. Интизор бошед. Бозам як аз апаи Шабнамҷон, ҷигартахрам, интернеттон мечаспад. Хуб, хайр, бахшиши зиёд, мумкин аз хотири аз рӯи хатогиҳои техникӣ бошад. Хуб, акай Умед кати чӣ хеле шинос шудем, мегӯям. Хуб, ба акай Умедатон салом аз катагӣ кунад. Хуб, апаҳо, салом, ҳаматонда салом. Наверное, у нее бывший муж сейчас сидит в эфире, надеюсь, сухта сухта мурда равад. Хуб, чӣ ба кӯдак нашуд ҳамон? Хуб, бачаҳои азиз, иншолло, мешавад. Хуб, соли чанд шу каред, апи Рухшона? 2015. 2015 бо шавҳар баромадед, 2016 ҷудо шудед ва соли 2017 ба ҳайси модел ба кор даромадед. Аввалин бор бо кадом тарроҳ ҳамкориро шурӯъ кардед? Мурод, ака Мурод. Аввалин бор? Аввалин бор либоси ҳамон шахс бабар кардам дар Ҳаят. Бо Сафина чӣ хеле шинос шудед? Қати Сафинаам дар онҷо шинос шудем. Дугона шуде? Сафина ба ман на танҳо дугона, фақат ман гуфт: «Хун ме». Барои ба кадом хотир? Ба хотире ки ҳамшаҳрӣ? Ба хотири ҳам ҳамшаҳрӣ, ҳам падарӣ, ҳам модарӣ ва хачи ғармӣ. Дар барномаи Зебосанам дидам, дар якум ряд, гӯем, шита будед, рақс кардед. Хело нигоҳ кардам, фақат успеть накардам, ба қавле ки омада ҳамсӯҳбат шавам. Ва барои чӣ дар барномаи Зебосанам иштирок накардед бо ин қадар ҳусну ҷамолатон? Даъват кардам, акози агар бо мо иштирок кунем, яке бо ғолиб шем, ба мегӯям, тағагибозӣ кард. Барои ҳам гуфтем, накунем, хубай. Хуб, апа, тарафҳои Исфара, апаҷон, апа нами дар аз пайи смсҳои шумо мешавам. Аллакай дар инҷо бо ман ҷанг карданд, ки Шабнам, смсҳоро намехонӣ. Мегӯяд, ки Рухшона, ты очень приятная девушка. Желаю тебе счастья, здоровья в личной жизни, береги себя, у тебя всю жизнь впереди, будь счастлива. Ташаккур барои чунин таманниёт. Ва Софӣ, ман туро мегирам, мара шу намекунӣ, гуфтааст. Насибам бошад, ҳеҷ гоҳ наметавонам. Як кас гуфта, сёпчато накушам. Акнун сёпча бикушам, шумо чӣ кор мекунем бемобат? Румолбандӣ бо нақстар, румолбандӣ бо нақстар мешавад, гуфтан. На, гуфтем, либосҳои миллӣ пӯшем, ки бо ҳаво, борон. Ман саросима кардам ба хотири шумо, гуфтам, тез чизе мепӯшӣ, намепӯшӣ, тез гуфтам, дар корхона шав, ки мардум аллакай интизоранд. Хуб, кино чӣ гап шид, Софӣ, мегӯяд? Филмҳои тарбиявӣ? Тарбиявӣ, видеороликҳои камакак буд, филми. Якум боре, ки бозӣ кардам, ҳамин. Филми дарозмуддат, сериал? Не, дароз. Дароз. Хуб, дар нақши киро бозӣ кардед? Нақши асосии зани як бизнесмен. Ва бе дар бораи филм дигар намепурсам, ки баъд вақти тамошо кардан ба қавле неинтерес намешавад. Хуб, боз намегӯян, апай Рухшона, чӣ ба иқа хушрӯй ба хабардор шида будем, Рухшонарам амхе видео кунен, меҳмондоритон кунад. Қурутоб мекунӣ, бре? Чӣ кунам, нава бо как раз авқоткунӣ ёд гирифтам. Ана, авқоткуниро ёд гирифтай, бачаҳо. Мекунем. Ана, рӯзша мемонем, иншоалло, баъди барнома ҳатман меравем. Ана, бехату хабар занг мезанем, мегӯем, Рухшона, дар даҳани дар расидем. Хуб, ҳазор бор навиштам. Чӣ кунам, ами одамо бинависанд. Хуб, бачаҳо, биён, кани менависем, ки Рухшона чӣ хӯрок тайёр кунад вақти сабда. Авқоти осонаш бигӯем. Дар ҷана як кас навиштан: ҳазор бор пурсидем, ки чанд солаи Рухшона, таваллуди 1994, 95, 96, 1996-ум сол, аллакай 24 сола ва ғолиби барномаи «Зебосанам Софӣ» аз арзандатар аст, гуфта ин Зебосанам. Ташаккур. Бо як каси дар менависад, ки тезсарак брен, Рухшона, ғармӣ ғармӣ ман мегирам, э ҷун, навиштай ғармӣ. Хуб, қурутоб, қурутоб. Мадина, Мадина, Мадина фақат менависад қурутоб. Хуб, шакароб, картошка бирён, қурутоб. Хуб, хуб, биёед, биёед, мебинем. Қурутоб, қурутоб, қурутоб қариб 50%-ро. Манту ҳол баъд ман дар телефон мегӯм. Ҳоли аввал ман ёра бинем, ку чӣ менависад. Манту, қурутоб, тезтар хонаш бирен, бо қурутоб, тухм бирён будай. Хуб, бо манту, бо қурутоб. Хуб, биёем, бачаҳо, аз ман қурутоб аллакай 70%-и тарафдориро аллакай гирифт. Як кас менависад плов, яъне оши, ош, ош, хӯроки миллӣ. Ба монанди шавла. Шавла ҳоло ҳам ёд нагирифтааст. Ва як кас менависад тушкабрюм. Ана, хуб, як кас дигар менависад, ки шилён куна, ҷони ман. Шилёни чия? Хуб, бародари азиз, хуб, тарҷума кунед сухани гуфтаатонро. Шилёна чӣ бошад? Ош, ош, як кас навиштааст, оши ғармӣ кун, манту қайла метавонед, мегуфтааст. Боз ширбиринҷ. Хуб, бибинед, инҷо ранги менюи тарабхона шуд, ҳама намуди хӯрокҳо, пиёзсӯзак ҳам будааст дар инҷо. Хуб, мо аллакай тарафдори, медонед, қурутоб шудем, чунки аллакай 70%-и тамошобинон қурутоб навиштанд. Ва ман, бачаҳои азиз, дар инҷо ваъда медиҳам, ки рӯзҳои наздик ҳатман меҳмони Рухшона мешавам, қурутоби тайёркардаи онҳоро, ӯро шумо мечашед. Боз як каси дигар навиштааст ҷигаркабоб. Софи, худо бикушад иққа хушрӯй. Коча, коча чия? Ива кадом забона, бачаҳои азиз? Хуб, ширбиринҷ ба сабзӣ, ранги шаҳло. Хуб, ки яку якбора як 10 то барнома омода созам фақат ҳангоми хӯрок пухтагӣ Рухшона. Вале дар барномаи навбатӣ ба шумо ваъда медиҳам, ки мо ҳатман, хуб, қурутоб омода месозем. Қаварда, қаварда. Хуб, моҳи бирён ҳатман тайёр мекунем барои шумо ҳардуямон бо ҳамроҳии Софӣ. Ва биёед, хуб, ғути ғут ё ки мундала ғут гуфтааст. Бозам қурутобу шакароб. Қадам медонам. Медонед, ман дар барномаи навбатӣ баъди Рухшона ҳатман боз ба хонаи Қадами Қурбон меҳмон мешавам ва ё ғути ғут, ё мундала ғута ҳатман дар он ҷо омода месозад баҳри шумо. Боз отала. Бародарони азиз, мо аллакай интихоб кардем қурутоб. Баҳри ҳар кадоми шумо ҳатман мо қурутоб омода месозем, пешниҳоди шумо мегардонем дар меҳмонии Рухшона бону. Ва саволҳоятонро диҳед, чунки аллакай вақтамон хеле ҳам кам монд. Мо як соат вақт ҷудо мекунем барои барномаи эфир, прямой эфир. Ва хуб, ҳо, бехам ёд мегира, ба фикрам. Хуб, аллаи ҷунаи худо ҷунта бигира, гуфтааст. Хуб, бародаро, вақтамон хеле ҳам кам аст. Ҳарчи зудтар саволҳои хеле ҳам ҷиддиятонро пешниҳод кунед, чунки баъди барнома дар инстаграми ман боз савол нашавад, ки чаро ина напурсидед, вая напурсидед гуфта. Ба ҳамин хотир саволҳоро ҳарчи зудтар пешниҳод кунед. Хуб, як кас менависад, ки бо лаҳҷаи ғармӣ якду сухан гӯед. Оча, дар хонаи чӣ кор менӣ? Вақте ки модаратон телефон мекунад, занг мезанад, мегӯяд, ки ба шумо чӣ гуна ҳарф мезанад? Рухшона дар куҷоеро чӣ гуна мегӯяд? Шуморо вақте ки ҷанг мекунад, сиёсат мекунад, чӣ гуна бо шумо ҳарф мезанад дар телефон? Рухшон дар куҷои? Кай хона меоӣ? Кай хона меоӣ, мега. Агар чӣ қадар асабаш вайрон бошад, шуморо ҷанг кунад, чӣ гуна аст? Тақлиди модарро кунед. Алай ҷун, анака гӯш кунед, ози ба ғармӣ гап мезанад, дар дилотон ормон намона, меган. Чаро ма ғармиро қадар нағз намедонам, барои шумо ёд гирифтесам. Хуб, як каси гап менависад, ки апай Софӣ, як бор Сабрина бугӯ, дӯстут медорам. Сабрина, дӯстут медорам, ҳаматонро дӯст медорам. Ҳаматонро бисёр дӯст медорад. Хуб, наҷон, духтари хушрӯ, хапи ба чум ҳар дутонам бигирам, тира бигирам ё Рухшонаҷона? Ягонтамон. Охир мо ҳар думон шукр нестем, бародари азиз. Апай Шабнам, илтимос, баъди эфир занг мезанам, як бор қатъи апай Софӣ гап занам. Майли, ҷони ширин, занг зан, на баъди эфир қатъи апай Софӣ гап зан. Хуб, алайҷун, на дата бикиша, Рухшон. Рухшонам дата бикиша. Налишпи, ана, ана гап, бо налишпи. Хуб, розӣ мешавем, аз чо туй шава, номероша мада тиед. Ҳоли ба фикрам, ки номероша дода наметавонам, ваъдато намекунам. Хуб, баъди эфир занг зан, ҳатман бо Рухшона гап зан. Бори дуюм менависад: Софӣ, ба шумо саломатӣ, хушбахтӣ мехоҳам, бисёр бо вуҷуди зебо, дили соф дорӣ, навиштааст. Хелеам суханҳои дурустам гуфтед. Беҳад дили соф дорад, беҳад дили нозуки, беғаму беғубор дорад, беҳад меҳрубон аст. Шабнам, шумо куҷоӣ мерен, таксира айсуми худтон расчёт мекунед? Чӣ хеле Фирдавс айсуми ки агане расчётш кунед, агане? Хуб, Беҳзод, вақтамон чӣ қадар монд? Вақт дорем ё ин ки не? 24 дақиқа вақт доштаем. Ва бозам дар инҷо кас: «Салом алейкум, Софӣ. Хуб, Рухшона, ҳамин ягон шинос дорӣ, духтарак ба номи Шифо? Салом ба Шифо бугӯ, хуш мешидам, ҳамин смс кардам, мехондем, раҳмат.» Шинос ба номи Шифо надорам, не ки. Салом алейкум, хоҳарҷон Шифо, хоҳари нақлаи зиёд. Хуб, бозам: «Мой кактус умер, что делать?» Кактусаш мурда будааст, чӣ кор карданаша нами. Кактус мемурад, бародари азиз. Шабнам, худат ай куҷои? Май Тоҷикистон. Хуб, боз як каси дигар менависад: «Ҳамин Софӣ шавҳар дорад ё не? Агар не, ӯ палвон кияй, ки иқа нағзаш мебина?» Баъди эфир дар Инстаграм ҳатман Рухшона дар бораи палвон ба шумо мегӯяд, дар Инстаграми худаш ба подписчикони худаш. Аллакай гӯшош сурх шуда бошад, кадоме дар бораш гап задесад. Ва Шабнам, чӣ мехӯри, хушрӯи, мегум, бигирам, бихӯрам та. Ман заҳролӯем, ака, заҳролӯ нашавем, моро одам намехӯра, одам моро намехӯра. Ҳамин баранда очад мара ба и безебӣ гуфта, чи ба иқа безеби хинуки оки падар навишта. Аки чӣ гандаги када бошам, бародари азиз, ха безеб буро, отписаться ка, тамошомо накун охи. Апай Рухшона, авлодони шумо ай куҷои ғарм ҳастанд, гуфтам. Ай дарай Камаров. Дарай Камаров. Дарай кавгои Камаров, ай духтар Рухшон, тарафи Камаров биёе, навишта Феди. Феди ҳатман мебиёяд, ба фикрам. Хоб, боз апаҷони Софӣ менависад, гӯш мекунад апаи Софиятон. Хуб, ба як каси дигар менависад, ки «Ассалому алейкум, прошу руки и сердце». Хостгорӣ кардаистед, боз шарм дошт. Шабнам, я тебя люблю, ты супер. Манам шуморо дӯст медорам, ташаккури зиёд. Ғармиё чо карен, чо карен? Хуб, мемрихта, хушрӯ кунӣ, ба эфир бирой охи. Ох, ман хушрӯ намекунам, худованд ҳис надода бо хушрӯ кунам худма. Як Камарове, гуфтааст як нафари дигар. Бозам Рухшон, тарафи Камаров намеояд, гуфтааст. Гусала куҷо шуд? Калон шуд гусала, аллакай гом шуд, ба фикрам. Гусала қурбонӣ кардем. Ана, хуб, ана дигар надорум, нагем, барое ки уже ӯ шиносон пайдо шуд. Маем шифо, а Инстаграм чӣ хел биёбам шуморо? А Инстаграм ман ҳатман сайти Софира дар Инстаграми оила мегузорам. Ҳатман метавонем, ки Софира ҳаминҷа пайдо кунед. Ман ҳайронам, ки шумо чӣ хел Софира дар Инстаграм намедонед, ин қадар одам. Бале, дар ҳақиқат бисёран чунин нафаро. Хуб, як кас ҳум неки аллакай рафт, бахшиш, натонистам хонда. Кай мебиёен, мегӯяд ба Камтар бода гарм, бода ҳаво гармтар. Ба дараи Камаров ҳатман як камтарак гармтар шавад, як камтар мувофиқ шавад. Дар ин борониҳо рафтан намешавад, ку, бародари азиз. Хуб, дар ин ҷо саволҳои зиёданд, ман аллакай успеть намекунам. Як кас мегӯяд: «Рухшон, Ҳусейн куҷо шуд?» Ҳусейн кист? Намедонам, намемени. Мо намешиносем, шиносем шумора. Шабнам айҷаноби олӣ, пурсен дар худо, саволҳои сиёсиро ба мо надиҳед. Хуб, наси ха-ха-ха. Кӣ хӯрд гусалара? Ман, акай Баҳриддину Софӣ киштем, хӯрдем, гӯштбирёнушкем. Чӣ ба часпидеса? Хуб, агар бичаспем, узри зиёд, ба хотири хатогиҳои техникӣ аст, чунки интернет як камакак мушкилӣ дорад. Ва як каси дигар менависад: «Рухшона дар ҳақиқат хушрӯӣ». Боз кадом дигар? Софӣ, кадоме ранҷондаята, насранид нест? Не, рости, ягон кас наранҷондай, хоб будам. Хоб бедор карда овардем Рухшонара, ба ҳамин хотир. Дарс ай даст омада, камтарак бефарафтуман, тайёрӣ мебинем ё. Як аз гар меса: «Кухня на любой вкус». Рухшонаҷон, манту кунен кати Шабнамҷон, манту. Хуб, то рӯз насиб. Оли мо аввал як бор маслиҳат мекунем дар бораи чӣ пухтани хӯрок, вале дар бораи рӯзи барнома не, ҳатман меҳмонони хонда мешавем. Чӣ хӯрок? Не, не, ман ваъда додам, ки меҳмони нохонда мешавам. Ман адресои дугона ман арз медонам. Хуб, боз апи Рухшон, саломи Америка. Салом, салом. Хуб, ҳама ҳар дут хушрӯен, офарин, раҳмат, акай Лоиқҷон. Хуб, салом, иҷа ягон бозия? Не, иҷа бозӣ нест, фақат дар комментарияҳои дигар барнома ҳама менависанд, ки Софира даъват кунен, бигӯен, кани гусала куҷо дай, файродаш кунен, файрод кунен. Ба ҳамин хотир ман даъват кардам Рухшонара. Софиҷун, брахта бикаш. Бародари азиз Ашуров, Ашур рафта. Худо. Ашуров, Ашур рафта худата кушт. Ашургул. Хуб, яке аз гар менависад, ки ман тӯй дорам ба тобистона, биёен, Рухшон. Амон нафаре, ки моро ба Камарол даъват карда. Хуб, боз ачат авота ба бораи ҳамаш суханҳои худи Рухшона. Хуб, Софӣ хароб шуда, тоқа мускулош монда, тамом. Ҳарса зурм овардан, хай, студентиам кори осон набуда. Мехӯра, картошка фри мехӯра, ҳама хел мешава. Охи, шумо ягон бор шавҳар кардаен? Мо аллакай ҷавоб додем. Модел бояд хароб бошад. Бояд, бале. Илтимос, як хадами мафкурау тафаккуротон пастаи, ҳар хел гапо гап назан, София. София ба Рухшона, бе ҳамон гусалачат ягон бор хабаргирӣ, ҳамон гусалачаро ягон бор хабаргирӣ рафтӣ ё не? Рафтем, ки аллака киштаян хӯрдаям. Салом аз шаҳри Уфа ба ҳар дуи шумо, акаш, хоҳаракҳои акаш гуфта. Салом, акаҷон. Хуб, ҳамин шаҳри Бохтару, бародаро азиз, камтар дурусттар нависед, чунки хондан аз рӯи экрани ноутбук хеле ҳам душвор аст. Ба ҳамин хотир наметавонам баъзе комментарияро хонда, ва аз мо наранҷед. Хуб, вақтамон, ба фикрам, қариб тамом шуд. Фақат вақт бо хайру хуш, ба фикрам, аллакай вақт бо хайру хуш мегузарад. Як кас навиша: «Ҳамин гурдаҳот касалае баранда, худо ҷунта бигира». Гурдаҳом касалае, куҷо фаҳмиди? Паркаобатам наменди гу гусалаша гов шидаю, хай, мумкин. Ана ҳо, бисёр комментария безе, ман маҷбур мешавам, ки бисёриро блок кунам. Яъне ба иззати нафси мо ҳам нарасад, мо ҳам маҷбур накунед, ки ба иззати нафси шумо бирасем. Ва як каси дигар навиша: «Рухшона, ман мехоҳам бо шумо шинос шавам, номери телефона надоде, номи ман Гуля». Раҳмат, Гуляҷон, насиб, иншолло. Ҳоло дар эфир не, баъди эфир ҳатман. Оз дунёро ҷодугар гирифта дига. Хуб, так, дӯстони азиз, канали марам дастгирӣ кунед, гуфтай. Дӯстони азиз, канали ҳамин бародари моро дастгирӣ кунед. Хуб, ҳатман дастгириш кунед. Хуб, омаден, занг занед ҳатман. Феди менависад, нафаре ки даъват карда буд. Боз бародар, ҳатман мо занг мезанем. Модари шумо аз куҷои Қурғонтепа ҳастанд, Софӣ? Бараши. Бараши. Бараши ҳамҷо таваллуд шудагиам, баъд тарафи ноҳияи Кӯлоб дагиам. Хуб, гуфтем, бародар дорем. Бародаратон, яъне то ҷое ман медонам, мардуми ғарм зиёд сахтгир ҳастанд дар тарбия. Зид буданд аввал, баъд баъдан мумкин диданд, ки баъди ҷудошавии оила любой Озод бош, Рухшон. шикаст мехӯрад. Баъд фаҳмиданд, мумкин маро фаҳмиданд, лекин як Духтари озод аст, вале дар ин ҷо чӣ ба фикрам, ба мисли Рафаэл, чӣ гунае ки Рафаэл гуфт, ман мехоҳам, гуфт, камтарам бошад, бо адабӣ сухан сухангӯям. Мехоҳам, ки духтари шух, хушзабон, ширинсухан, вале камеам бошад, аз комментарияҳои баъзе нафароне, ки ҳурмати худашонро намедонанд, камтар ранҷиданд. Ба фикрам, ба ҳамин хотир хуб ҳарф намезананд, шӯхӣ намекунанд. Ва ба ҳама нафароне, ки салом навиштанд, ба ҳама нафароне, ки хуб ин қадар суханҳои хуб навиштанд, ташаккури зиёд аз номи худам, аз номи бону Рухшонаи ширинсухан. Ва бозам дар бораи шавҳар кардани Рухшона, хуб, менависад, ки шавҳар кардани шумо бо розигии падару модар буд, ала апа, апа? Бо розигии падару модаршон. Бозам менависад, ки олмон, хуб, авот ачата ба чилапчӣ задааст, дарак дорӣ? Дарак дора, дарак дора. Бародари меҳмони нохонда, шумо дигар ба таври, яъне ба таври прямой наметавонед, ки саволҳои худро ба Рухшонабону пешниҳод кунед. Боз як каси дигар менависад, ки Худо кунад, ки то охирам хел бошад. Барои ҳамин кадоме чӣ бадие кард, ҳамаш ба худо. Ана и дафъа агар хай мебинем, ягон кас кордор шид, баъд дигар хач гап мезанем. Дигар гап мезанем ҳатман. Як нафар менависад, ки бо ҳарфҳои калон: Софӣ, шавҳарат ғармӣ буд? Не. Ғармӣ набуд. Бибинед, ба кадом хотир кӯтоҳ ҷавоб медиҳад, яъне ки дар ин бора ҳарф задан намехоҳад. Бачаҳои азиз, дар бораи ин гуна саволҳоро ҷавоб додан намехоҳад, ба ҳамин хотирам кӯтоҳ ҷавоб медиҳад. Ва хуб, Саидов Саидулло, ҳозир ман шуморо блок мекунам. Ин ба қавле бо забони русӣ предупреждение барои шумо. Дафъаи дуюм чунин комментарияро хонам, ҳатман ҳам блок мекунам, ҳам кӣ буданатонро дарёб мекунам, мефаҳмам. Ва ба хотири ба иззати нафси Рухшона расиданатон ман комментарияро намехонам, вале ба хотири ба иззати нафсашон расиданатон шуморо ҳатман меёбам ва барои ин комментария бо шумо ба қавли Софӣ дигар хел гап мезанам. Хуб, эфир гап занам, баъд бренд гуфтай бо шумо. Як кас гуфт, ки ман дар тамос мешавам ва бо Софӣ дар. Хуб, куҷое боши, Худованд нигаҳбони шумо бошад. Худо ба ҳартон шавҳаре бо тавфиқ диҳад, омин. Ташаккури зиёд. Хуб, бародари азизам ва София, айтани ман Шабнама як мачакам нав се чорта мачакам кард, айтани шумо будам. Хуб, боз ҳам дар инҷо аллакай вақт дорем, яъне ҳарф задан гирем, мегӯянд, Беҳзод, 10 дақиқа вақт дорем, бозам вақт кам. Ман аз тани шумо гӯям, аллакай зиқ шуда истодам, ки вақтамон кам монд, чунки Рухшонабону меравад ва шумо дигар ӯро дида наметавонед. Ва як кас менависад, ки Рухшона, мемирам дар қавоқот. Қошои шурӯъ дорам, мегӯянд, ки қавоқӣ. Як кас дигар менависад, ки мегӯм, ман 20-солаям, ай Олмон биём ҳам бесполезная ё ки таклиф ма қабул мекунӣ, Рухшонаҷон? Он кас таклиф намедонам ба кие. Ози дар ин бора, хуб, бозам саволҳои хеле ҳам ҷиддӣ дар бораи якум дугонаи арӯс, баъдан ман қатъи арӯс масъулият мекунам. Рухшона, ки ҷои ғармӣ, апаи Рухшон, бисёр ҳурматтон мекунам, гуфтай, зинда бошен, апаҷон, ҳама вақт. Раҳмат, шуморо ҳурмат мекунам. Боз як кас не нарава, ма гап занам ба брава. Хуб, хуб, мо ҳатман инра ба назар мегирем. Софӣ, чӣ ба Умеда медведь мегӣ? Ранги хис бузбалаҳай, қадбаландай, мумкин ба ҳамин хотир акаи моро медведь меган. Хуб, амони Аллоҳ бошен, дар амони Аллоҳ бошен мегӯянд. Раҳмати калон, шумо ҳам дар амони Аллоҳ бошен. Хуб, ту беақли ғармиёра ҳар чӣ мегӯӣ. Оҳи, мо ғармиёра ҳеҷ чӣ нагуфтем ку. Бисёриҳо ҳамин нодуруст мефаҳманд, аслан и тақлид. Софи, медведь ет ку? Медведь бір рафт, оли баъд меояд. Куртова мек. Шабнам, мара мегирӣ? Мегирим, чӣ ба намегирим? Хуб, комментария зиёд ҳастанд, ман бовар мекунед, аллакай як Шабнам, Шабнамгул мегум, пряник мехӯрӣ чӣ? Рут ранги пряник а. Ман ранги пряник ам, ширинам, ранги пряник а. Куҷо фаҳмидӣ? Ба мазаи пряник. Хуб, пряник ам, пряник маем ака. Як кас гази: «Салом, апаҷони, пучиним созӣ?» Э худо, пучин. Шабнам дар ишқи дилшпидагӣ, ман дар ишқи ҳар кадоми шумо ишпидагиам. Я апа, фаромӯш накун, маем Сабрина, баъди эфир занг занед. Майли, Сабринаҷон, зангат мезанам, хоҳарҷон. Хуб, бачаҳо, ман фикр мекардам, ки саволҳо хелеам ҷиддӣ мешаванд, вале афсӯс, ки шумо саволҳои ҷиддӣ, саволҳои ба эфир мувофиқро ба Рухшонабону надодед, аз фурсат истифода набурдед ва мегӯяд, ки апаи Рухшона ранги суманакай хушрӯай, ба маза. Шумо, ман ҳайрон мешавам, ба кадом хотир шумо моро ба авқот монанд мекунед. Хуб, Рухшонаҷон, хайр, донишгоҳ хушрӯ бихон, карантин тамом шавад, дар Олмон ба сар тамиён, ҷони ма, умедворум кардӣ. Фақат на ҷавоби рад додем, на ҷавоби ҳа гуфтем, фақат гуфтем, ки худо. Марьям Муслим, хуб, нависта: «Шумо чӣ мехоҳед, ранги мушем?» Ту чӣ мехоҳӣ, ки ранги курмуши асал? Там ба худо як гап занид, маълуме ки Чӣ гуфта, ҳар кас фаҳмиде. Хуб, нахондим, аз чо равим мурди, Шабнам? Мерем ҳатман. Софиҷон, чандум курс мехонем, хоҳарам? Боз яке суол шуда, ки хуб, Рухшона чида настроение ят нест? Ҳаст, ҳаст, чиба нест? Абдурозиқа ба шавҳарӣ қабул мекунӣ, Шабнамҷон? Чӣ қадар Абдурозиқ ҳаст? Намедонам. Абдурозиқ ҳам калон шав, қаж баланд шав, мардак шава, хе ба зангирра бишава, баъд ҳатман. Ягон дугонаи бешу надорӣ, гуфта? Дугонаи бешу дорем, а дугонаи бешумон бисёраю шукнне. Хуб, хуб, раҳмат. Намехонам комментарий, ки раҳмати калон. Хуб, бародарои азиз, якасе ту гапа кам кун, пули мара наметиҳӣ, ҷавонон ки қарздор бошем. Хуб, бозам ба вақт нигоҳ мекунам, безор, 5 дақиқа вақт дорем. Бачаҳои азиз, аллакай 5 дақиқа вақтамон монд. Хуб, Шабнам, тура бигирим, авқот карда метавонӣ? Барнома барномаи Рухшонай. Тамом, анака мана ба шавҳар метам. Хуб, авқот карда ман метавонам, лекин маҷбур ки авқот кунем, ман қадир бишинем, бихӯрам. Баъд, Рухшона, ози дар кадом тарафҳои зиндагӣ дорем, мегӯям? Душанберо ҷои истиқомат махфӣ, чунки ҷодугаро бисёр шуданд. Рафта бисёр ҷодугарӣ кофтем, рафтем. Ман шуморо дӯст медорам. Хуб, ба фикрат, ҳозир ҷодугаро моро тамошо доранд? Ягон комментария карда бошанд ё не? Бо ҷодугарӣ мо накунен яке. Дахи ту мерава. Но, ҳатман. Иқа вақт сус гузаштеса, бетоқат шида бошӣ, буброхи, тамошо наку, бародари азиз. Апай Рухшона, ҳазор раҳмат барои ҳамаш. Шаҳриёр, аз аввали барнома фақат навишти «ҳм неки», баъди эфир ҳатман дар личка мада навис кани. «Ҳм неки» чӣ маъно дора, матра нафаҳмидам, «ҳм неки» чӣ боша. Тайёр шав, ман мерам пешат, Софӣ, менависад Ифтихор Ҷумаев. Ака, биён, ҳамин савола дар акай қадам бутем, чунки ғути ғутуқ мондала ғута ҳамун нафар гуфта буд. Як аз ӯ авқот мекунад ба тра, ту мехӯрӣ, ба ӯ тра мехӯра. Хуб, одамо моро намехӯранд, бародарои азиз. Хуб, бачаҳои азиз, ташаккур, ки бо мо будед. Ташаккур барои суханҳои хуб, ташаккур барои комментарияҳои безеб, бад, суханҳои номувофиқ. Ба ҳар кадоматон ташаккур. Табамонро аз як ҷиҳат болида кардед, аз як ҷиҳат хуб дилмондаамон кардед, вале дар барномаи навбатиамон, ки рӯзҳои наздик бо ҳамроҳи Рухшонабону Каримова дар ҳангоми тайёр кардани қурутоб мегузарад, ҳамроҳӣ намоед. Чӣ гуна тайёр кардани хӯроки миллиро аз Рухшонабону ёд гиред. Боқӣ сиҳат саломат бошед. Ташаккур ба ҳар кадоми шумо. Ташаккур ба шумо, Шабнамҷон, барои даъват. Ба шумо ташаккур, ки қабул кардед. Хуб, саломат бошед. Ташаккур ба ҳамаи шумо. Всё.